сабаби суқути ҳавопаймои украинӣ боинг дар эрон мушкили фаннӣ унвон шуд. Дар ин бора ба оҷонсии Рейтер 5 манбаъ дар истихбороти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Канада ва як давлати аврупоӣ хабар доданд. Ин фарзияро инчунин муфаттишони эронӣ тасдиқ карда гуфтанд, ки бар асоси арзёбиҳои пешакӣ муҳаррики ҳавопаймои мусофирбар хароб шуда буд. ҳавопаймои боинг 737 марбут ба ширкати хатсайрҳои байналмилалии украинӣ рӯзи чоршанбе чанд лаҳза баъди баланд шудан аз фурудгоҳи Теҳрон ба замин сарозир шуд. Ин ҳавопаймо бо 176 сарнишинаш ба самти Киев парвоз мекард. ҳамаи мусофирон аз ҷумла ҳайати халабонҳо кушта шуданд. 138 мусофир бо ин ҳавопаймо мехост то Киев расида баъдан ба шаҳрҳои дигар парвоз кунад. дар миёни қурбониҳо 63 нафарашон шаҳрванди Канада ва ҳам донишҷӯёни донишгоҳҳои маҳаллӣ буданд. Нахуст-вазири Канада Ҷастин Трюдо дар робита бо кушта шудани шаҳрвандонаш ба наздикони онҳо изҳори тасаллият кард. ҳамаи онҳо дигар ба хонаҳо, назди дӯстону ҳамкорон ва оилаҳояшон барнамегарданд. онҳо аз зиндагӣ умеди зиёд доштанд. аз номи тамоми шаҳрвандони Канада мехоҳам ба наздикони ин нафарон, ки аз даргузашти азизонашон андӯҳи амиқ доранд, изҳори таслият кунам. дарди шумо тасаввурнопазир аст. ин як фоҷиаи даҳшатнок аст. дар суқути ҳавопаймо шаҳрвандони Эрон, Шветсия, Афғонистон, Бритониёи Кабир, Олмон ва Украина даргузаштанд. Президент Владимир Зеленский баъди шунидани ин фоҷиа истироҳаташ дар Уммонро қатъ карда ба хона баргашт. субҳи чоршанбе ӯ дар як муроҷиати телевизионӣ ба мардум ваъда дод, ки ҳатман ин қазия таҳқиқ мешавад. бешубҳа дар навбати аввал Украина бояд сабабҳои суқути ҳавопайморо дақиқ кунад. мо ҳатман ҳақиқатро ошкор мекунем. як таҳқиқи мушикофонаи мустақил бар асоси меъёрҳои байналмилалӣ барпо мешавад. намояндагони ширкати ҳавоӣ қаблан гуфтанд, ки ҳавопаймо 3.5 соли пеш истеҳсол шуда ташхиси нақшавиро рӯзи 6 январ гузашта буд ва ҳеҷ мушкили фаннӣ ошкор нашуд. рӯзи 9 январ дар Украина мотами миллӣ эълон шудааст.